Ассалому алайкум дӯстон апоҳо хораву подписчикони гиромиқадр. Аввалан ба ҳамаи шумо сиҳативу саломатӣ, баъдан бисёрам як рӯзгори хуберо таманно дорам. Имрӯз қарор доштам дар бозори Кормон, тарафи Тиллобозор ҳафтум дарвоза, дар дуконе ки аз тарафи соҳибкор куртаҳои духта бо духти Тоҷикистон, бисёрам бо як сифати баланд духта шуда ба фурӯш гузошта шудааст. Хостам як навориро пешкаши шумо намоям. Марҳамат, тамошо кунед. шумо бошед дӯстон наворро тамошо карда лайк ва дастгириро фаромӯш накунед ва агар тавонед то қадри имкон наворро ба дигарон низ пахш кунед, то дигарон аз навораи мо огоҳ гарданд. дар баробари ба навор гирифтан ман тавонистам инҷо ҳам куртаҳои духта ва ҳам туникаҳои навинкае ки айни ҳол ба фурӯш гузошта шудааст, нархҳояшонро ба шумо фаҳмонда диҳам. марҳамат, акнун наворро тамошо кунед. ина бонуи муҳтарам тамошо ки мебинем, инаи барачое ки айни ҳол дар навор мебинем куртаҳои духтагӣ тайёрш. инорам навинка ҳам нав оварда шудаги ба фурӯш гузошта шудаги аз тарафи соҳибкор. инҷа размерҳошон қатъиян аз размери 42 то размерҳои 54 доранд. инҷа бинед чандта рангиш мондагӣ, инҷа рангҳои сиёҳшон ҳастанд. инҷа ҳам ламираж дорам, ҳам барачаҳои навинкаҳои ҳам сортҳои якумаш оригиналош. духтшан духти нағза сифати баланд аст духтагиай, размер ба размер. ҳамаш сангчакорӣ кардагиай. инҷа бинед ки чӣ хел сангҳои хуштук задагианд, сангҳои майда свароз ки тоза шай бо да палитаи нигина часпондагианд. ино аз тарафи чеҳоро бисёрам як устукорона кардагиай. сангҳошон сахта ба қуввата намеғалтад. нархи як таянами 220 сомон нархдорӣ шудаги, нархи донашай 220 сомон нарх шаянамино. бо шумо метавонед ки муомила кунед. инҷа ман аз пеш меорам бибинед, бинед чӣ хел зебо кардаги намош. ин аз тарафи пуштошонам бисёрам лай кардаги. размер ба размер, духтшам духти зебоай. инҷа чандта ранг ба фурӯш гузошта шудаги. инҷа ҳамаш ба цвети худшон ба фурӯш гузошта шудаги. чандта ранг ҳаста инҷа. чӣ ранге ки дар кора қариб якчандта ранг ҳаста. ба рисункаҳошам ҳар хел рисунка қати сангчакорӣ кардаги. سیاهش کدام هم нархи як таянамин 220 сомон нархдорӣ шудаги, нархи донашай. бо шумо метавонед ки занг бизанед, муомила кунед. рақамҳои телефон дар экрани навор монда шудаги. تنش خود آخشون میتونم اینجا بینید که چند تا رسونکاش خطی لایک جابجا کردگی اینجا خرید همه چیزش هست. نه بولوشون بود دیگه رسونکا خطی سانچاپوری کردگی. اینجا یک چند نمود نسخه خطی نسخه برداری شدگی. رسونکاشون ایشش فرق داره. نه که اکثریتش در نرخ یک نسل رو تشکیل میکنن. همین سر میگیرن دورش 220 سومن نرخ داری شده. این نرخی دونه شده. با شما میتونه که زنگ زنید معامله کنید. کسانی که اگر از کنین مطاوی زیبا خواهش خریداری کردن داشته باشن، سروغای ما بازار کورون طرف هفتم دروازه. اگر شما زنگ زنید ما جوش ما گام میزنیم که در کجای زنگ زدن آزاد. دوستان و بانوان محترم، انا این جمپر تونیکایی که شما در نوار میبینید اینا رو هم نوینکه هن. استیصالش باشد استیصال ترکیه. جمپراش کپیشون دارن، کپیشوناشون سینماد نمیشون.
туникаҳош бошад, ин ҷо ҳам дароз меистодагиш аст ва ҳам короткияш. дар нарх бошад фарқкунанда ҳастанд. Масалан, туникаҳои коротки меистодагиш 150 сомон нархгузорӣ шудааст. дарозуяшон бошад 180 сомон. ин нархи донашай. бо шумо метавонед занг бизанед, рақамҳо дар экрани навор мондагиай. иншаалло ки дар вақти нархгузорӣ ҳар як теҳамин бо муомила карда мешавад. дӯстон, ин ҷо бинед ки чӣ қадар туникаҳои зебо ба фурӯш гузошта шудааст. сифатҳошон ҳам бошад бисёре ҳам сифати баландай. размерҳошон бошад аксарияташ размер надоранд. то размерҳои 52 пуша мешавад аз 42. нархашон бошад 150 сомон, 180 сомон нархгузорӣ шудааст. ин нархи донашай. агар касоне ки аз чунин туникаҳои зебо хоҳиши харидорӣ кардану дошта бошанд, суроғаи мо бозори Корвон, тарафи Тиллобозор, 7-12 ё ин ки ба рақамҳои дар экрани ин навор буда ба тамос бароянд. мо бошем ба зангҳои шумо озодона ҷавоб медиҳем. дӯстон, ана ҷемпурҳои капюшондоре ки ман пештар дар навор нишон дода будам, инҳоро ҳам сифатшон бисёр ҳам як сифати баландай. ин ҷо якчанд тарангаш ба фурӯш гузошта шудааст. нархашон бошад 200 сомон нархгузорӣ шудааст. ин нархи донашай. бо шумо метавонед занг бизанед, муомила кунед. иншаалло ки ҳар як таъмин дар вақти харидорӣ кардан муомила дорад. дар охири навор бошад ба ҳамаи шумо дӯстон тани сиҳат ва дили беғамро орзумандам. хайр, то навори навбатӣ.